салому алайкум дӯстон. имрӯз ман ба ҳар яке шумо миннатдории худро мерасонам ки бо дастгирии ана ҳамин шумоён дӯстони азиз имрӯз канали мо ба 201 то подписчик омада расид. Медонам ки ин хандаовар аст ки 201 то подписчикро дар канал видео карда эълон кардам. яъне ки ман 201 то подписчик дор шудам канали ман гуфтан ин як хандаовар аст. ба ман ин як хурсандӣ аст ки барои он ки як сол дере нагузашта, як сол пеш 20 апрел ӯ сол ҳамин каналро ман кушода будам. ман аз дере нагузашта ва як сол гузашт ин канали мо ба 201 то подписчик омада расид. ман хурсандӣ ман аз он аст ки чем ҳазорҳо миллионҳо подписчике ки мақсад намебинанд, ради галочка ҳастанд, ман чӣ дашто барои оне ки ин темаое ки ман карда ҳисобам на ҳар як инсон ақлу шур дорад ки ин чизҳоро мебинад. на ҳар як инсон мақсад роҳ ба сӯи орзуяшон пешбирча ба сӯи пеш ҳаракат мекунад. на ҳар як инсон нигоҳ накарда ба шарту шароит, нигоҳ накарда ба анҳо хейтерое ки аз пас гап мезананд, ғайбатчие ки аз пас гап мезананд, критика мекунанд, нигоҳ накарда ба ин издавача накарда ба пеш мераванд. на ҳар як кас ин гуна контентҳоро тамошо мекунад. ба ҳар яки шумо ман дар ҳаёт ва фаъолиятатон будбордор мекунам. ба ҳар яки шумо миннатдориамро боз баён мекунам. ман ин каналро боз мегӯям барои он шахсоне ки роҳ ба сӯи орзуишон мераванд, пайваста ба варзиш машғул мешаванд, ҳадаф доранд дар зиндагӣ, мақсад доранд, орзу доранд ва аз орзу кардан наметарсанд. барои ин гуна шахсият ҳисобдам. касе ки ин тавр бошад ба канали мо ҳамроҳ шавад. ва дӯстонатон ин видеоро роӣ кунед, каналамон подписчикаш боз зиёд шавад, сафи мухлисонамон ҳам зиёд шавад дар канал. ҳамеша роҳ ба сӯи орзумо пеш гирифта, рост ба сӯи ҳадафу орзумо ҳаракат мекунем. роҳ ба сӯи орзуҳо. ташаккур барои дастгириҳоятон.